лутфулло холмирзоев зодаи деҳаи саркор дар шаҳри турсунзода ба сохтани танӯрҳои нон, тандур, самбуса машғул мебошад. Мегӯяд ки хоки сурхи махсусро аз кӯҳҳои дараи Қаратоқ оварда ба он хоки сафед, об, коҳи майда кардаи гандум ва пашми чорваро якҷоя намуда онро мешӯрад ва баъди нағз омехтан дам медиҳад. баъди 2 рӯз 1 рӯз места ҷӯшта ҳамин тайёр мешавад лой. Баъд гирифта ҳамин якум пешиша мегирем. Гирдача карда мегирем дута. Ин тагаш меша. Баъд болоша мана ин. Ина мана мехел асбобҳо ҳаста зада. Тайёр карда мемонем. Ин баъд камтар қоқ шуда сахт мешад. Баъд ина бардошта мезанем бо дастқати. Мезанем ин кайки тайёр шуд вақт дорад ин кайки тайёр шуд. Баъд инаша кушода. Баъд инашам 1 соат 2 соат места. Баъд инаша ай болош монда зада камтар чиз мекунем. Баъд севмаш даханаша мекунем. барои ба оташ тобовар шудани танӯр ба даруну берунаш намакоб мепӯшанд. лаби танӯрро алоҳида сохта мечаспонанд. баъди хушконидан онро дар ҷои муайяншуда мешинонанду гидогидашро ба девор мечаспонанд. зур биромаданаш ҳамин дурнашта ҳама чизаш аст. нағз карда қуш мекунем. агар ки ҳамина нағз карда қуш накард дурнашта ҳамин чизоша какаша ҳамин пашмаша баъд нигоҳ намекунӣ ҳамин дегдон нағз намебурад. баъд гарантия намешад ин дегдонда. ин кафида лахлах шуда меравад. шогирдон ва аҳли оила барои сохтани танӯрҳои гуногун ҳамеша ба ӯ кӯмак менамоянд. лутфулло холмирзоев мегӯяд ки агар регро аз соҳили дарё гиранд, чангдон сертас, яъне пушти чангдон ниҳоят гарм мебарояд. ба он маъно ки ҳезум кам истифода мешавад. чанд сол шуд ки ҳамин кор хати машғулем. ин корро қадим бобоҳо сар кардаги моем ёд гирифтем. ҳозир ҳамин корро мо ҳамин шогирдим хоте кор кардасем. баъд кӯшиш мекунем баъд бачаҳоям ина ёд гирад ҳамин касб гум нашавад. ҳамин як тандир то тайёр шавад 10 рӯз мерад да. ай сар агар сар мекунем да то тайёр мешад. лой мекунӣ ина тайёр мекунӣ задан дар кора ина ба қоқ шавад. баъди насб ба ҳама намуди танӯр як шабонарӯз оташи сердуди дарунсӯз мемонанд то ки девори он пазад. баъди пухтан ба дарунаш равғани пахта мемоланд то ба пушти нон кулӯғу танӯр начаспад. ҳамин аст ки лутфулло холмирзоев ба ҳамаи нозикиҳои сохтани танӯр риоя карда барои сокинон маҳсулотҳои хушсифат омода менамояд.